медонистай ки модармон барои моро калон кардан заҳмат кашидай, хуни ҷигар хӯрдай, шаб зиндадорӣ кардай, худаш нахӯрдай моро пӯшондай, худаш нахӯрдай моро хӯрондай. ҳамаи ҳамин чизоро нуқта ба нуқта медониву не ки бо нисбати шавҳарат бадрафторӣ мекунӣ, бадгуфторӣ мекунӣ, забондарозӣ мекунӣ. модари мавту барои мавту хизмат кард, модари мавтуро калон кард, хӯрон пӯшонд. а модари шавҳари ту шавҳарта калон накард, шавҳарта нахӯрон напӯшонд, барои шавҳари ту заҳмат накашид, барои шавҳари ту шабзиндадорӣ накард. ҳамаи амира медонӣ. чӣ ба нисбати шавҳарат беэҳтиромӣ мекунӣ? ба чӣ ба шавҳарта ҷон шаина миҷашт овардай? чӣ ба нисбати модараш беэҳтиромӣ мекунӣ? чӣ ба нисбати модараш беқадрӣ мекунӣ? шамса ягон бозор харидасту чаш? ё ягон латаре биридаст шамса? модари шамса меҳнат кардагиай, заҳмат кашидагиай. ин чизора ки медонӣ? ҷамки либоси ки овардай, ҷамки хеолиам сари вақтай, ҳолиам вақт дорӣ бира бахшиш бипурс. камай дари ҳаёту хели мардаки ки у забони дарози тира гуфти ҳамун гапона хели вирвир шаба бинаву ором бишина, хаб куна, ҳеҷ коро накуна. шодидан дар канал подписаться кунед, дар навор як дона лайк бизоред.